салом арз мекунам ба кулли тамошобинони шабакаи ютуби мо ки ном дорад имшаб ченел. Ном насаби ман Муборриз Усмонов ва чихеле ки аллакай ҳар яке шумо пай бурдед, ин аст барномаи имшаб лайв. Ин барномае аст ки пайвастагӣ дорад бо интернет ва пайвастагӣ дорад бо нафароне ки воқеан машҳур ҳастанд дар интернет ва берун аз он. Имрӯза меҳмони мо гуфтаетонам ки на танҳо дар интернет, балки берун аз он ҳам машҳур ҳастанд. муошират барои шумо чист? селфи, интернет, шабакаи иҷтимоӣ, лайк, фоловер, машҳур будан. мегафон ин раванди мураккаби серпаҳлу буда ҷиҳати муқаррар намудан ва рушди тамос миёни одамон, муошират байни шахсӣ ва чӣ? бо тарофаи нави биё фаъол бош, мессенҷерҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ белимидро дарёфт менамоӣ. бо 3 гигабайт интернет ба дигар сомонаҳо ва 500 дақиқа барои занг задан дар дохили тоҷикистон, танҳо бо 99 сомонӣ дар як моҳ. фаҳмо мегафон аз ту оғоз мегардад. Сабаби даъват кардани имрӯзаи мо чунин сарояндаи машҳур, нафаре ки воқеан чандин солҳо мешавад ки дар олами мусиқии тоҷик ҳастанд ва чӣ қадар вақт шуд ки умуман шумо дар олами мусиқии тоҷик ҳастед? Аз соли чанд фаъолияти сарояндагии худро оғоз карда будед? фаъолияти ман асосан акун мо мактаби рақса хондагӣ сар аввал аз соли 2000 сол то 2007 мо дар ансамбл кор мекардем. баъд аз 2007 ман рақсро хомӯш кардаму ба вай эҷоди сарояндагӣ гузаштам. 11 сол мешавад ки шумо дар олами мусиқии тоҷик ҳастед ва як муддат ҳам буд ки таваққуф карда будед. бале 3 сол дар байн набудам. 3 сол набудед, вале ба ҳар ҳол ман чихеле ки ҳамаи мо шоҳид ҳастем, истодагарӣ кардед, мубрам мондед ва мақоми хосаи худро дар олами мусиқии тоҷик гум накардед. Ин кори душвор аст. Бениҳоят душвор аст. Вақте ки инсон ҳатто 1 сол намебарад, масалан мо бисёр офисорро дидаем ки 1 сол намебаранд, яъне ки ҳамон рейтинге ки мо мегӯем, рейтинги пештара нест. Аммо баромадед бениҳоят хуб. Он вақтҳо масалан дискҳо машҳур буданд, дигар. То ин ҷониб ҳам диск шояд машҳур бошад дар баъзе минтақаҳо. Аммо айн замон чӣ хеле медонем ки шабакаи интернет машҳур аст ва дар интернет инсонро масалан дар телевизор вақте ки ягон шабакаро мемонанд, бояд маҷбур ҳам барномае ки телевизион пешниҳод мекунад тамошо кунад. Дар интернет маҷбурӣ инсон ягон чизро тамошо карда наметавонад. Яки он чизе ки мехоҳад ҳамонро тамошо мекунад. Вале дар интернет ҳам шумо як коре кардед ки то як андоза ҳамаро ба ҳайрат овардед. Яъне ки ҳозир 206 000 подписчик доред, нафароне ки обуна шудаанд, яъне ки аъзоёни саҳифаи шумо ҳастанд ва чӣ гуна умуман ин чиз шуд барои мо шавқовар аст? албатта хай акнун ман фикр намекардам ки худамро дар шабакаҳои интернет зиёдтар машҳур кунам. ман намедонам аз чӣ тавр амин корҳо, амин нағмаҳои ман зиёд шуд дар интернет аз сабабе ки як сол мегӯянд ки Фирӯза Ҳафизова королева хайпа. нафаре аст ки аз ҳама зиёд шуморо муҳокима мекунад. бале ҳозир агар инстаграм гӯӣ, фирӯза гӯӣ, ҳар дош қариб як чиз шуда истодааст. то ҳамин ҳелчаи моро нашканем, мор баромада ҳеҷ вақт намегазад. ман намефаҳмам ҳамин блогерҳо қатъи ман намедонам виртуали контракт кардагими чӣ хеле ки ҳамин не ман ягон талошам кати шартнома надорам. рости гапу хай чӣ хел гӯям, мақсади ман ҳамин аст ки хай як ҷиҳат нақс ки бовар кунед, агар як хандаи холии ман, агар ман як хандаи холиам кунам дар интернет, хиёл мекунам фардо пур мешавад ин шабакаҳои интернет. давом метиҳем. Намедонам оид ин чиз шумо суҳбат кардан мехоҳед ё не. соли гузашта наворе дар сомонаи интернетӣ панд шуда буд ки чӣ тавр модаратон оиди муносибати бади шумо нисбати ӯ нақл мекард. пас аз ин шумо навори дигаре сабт карда ба ҳама ҷавоб додед ки ин гапҳо дурӯғ аст. агар пинҳон набошад ба мо мегуфтед ки чӣ гап шуд байни шумо ва модаратон он замон? рости гап байни ман шахсан ҳамон наворро дидам. бале байни ману модарам не ҳеҷ гапам набуду. акун як гуноҳ ман кардам ҳамеқа пеши модарам ки гуфтам ки акун ман худата танҳо таъмин мекунам, дастгирӣ мекунам, ҳама хизмати фарзандота кардам. акун фарзандот бурон кор кунанд, акун ман мисол бо ба зиндагии худам шавам. ман то рӯзе ҳастам худатро саришта мекунам, не ки ба дигар фарзандот кор надорам. то ин дараҷа бовар надоштам. ман фикр намекардам ки барои ман хеле сюрпризи
сахт омода мекунанд ино бисёр кори бад аст ба фикри ман. бале бале албатта бад аст ба хотире ки ба имиджи инсон таъсир мекунад ин чиз. не агар бинбар ва ман баъдан вақте ки ман навори модаратонро дидам ва фаҳмидам ки ин кор дар ҳақиқатам дурӯғ аст, вақте ки боз ҳамроҳи шумо нишастанд мегӯянд ки ҳамааш хуб, ҳамааш дигару дигар. дар сомонаи Инстаграм шумо як наворе гузошта будед ки дар он ҷо ҳам блогеронро танқид мекардед ва ҳам нафароне ки суханҳои бад менависанд дар интернет онро танқид мекардед. Бисёр нафарон шарҳ медоданд ки шумо ин наворро дар ҳолати мастӣ сабт карда бошед. Ман ин чизро чӣ гуна шарҳ медиҳед? Ман рости гап худамам дидам, ҳеҷ бовариам наомад ки дар он ҷо намедонам баъзео маст менавистанд, баъзе боз чизҳои дигар менавистанд. Ман чӣ ҳолат шудааст ва барои чӣ инсонҳо чунин фикр кардаанд? Борисҷон одам дар вақти мастӣ худашро сабт карда метавонад? Савол ту ман наменӯшам, ман намедонам рости гап. ҳолати мастӣ бошад, мисол калавида сабт мекунам хеле. Ман дар онҷа бодри гап задостиям. Ман дар онҷа линзаҳои хаки дар чашмон мондагӣ. Линзаҳои хаки, бале. Линза мондагӣ. Акун мана ҳичи дур намере. Ман мин як клипи нав кардам ҳозир дар Ташкент. Аламу видеош сабташа дидӣ? Ман дидам дар онҷа. Чашмома дидӣ дар ҳамонҷа? Бале, бале, чашмом. Ҳамун чашмон ба мисли ҳамун рӯзаи кайфӣ буд? Кайфи буд. Монанд буд? Рангошон монанд буд. Сифати ин видеои шумо баланд аст наворатон. Дар онҷа сифати телефон пастар аст. ва вақте ки ман худам дидам шумо ба фикри ман телефонро аз поёнтар доштед ва дар он ҷо медонӣ ман ихе қапидагӣ борис бисёр нафарон ҳастанд ки фирӯзаи кайфӣ дигар гӯшкун вақте манам хел кухни худам ба шиштагӣ будам просто линза мондагӣ будам бе ҳичи хел бе макияж бе ҳичи линза просто мондам линзои ҳам хел светлый вай ҳам хел вай хаки мондагӣ вай слишком хели ярки мегирад хели ранг вай айпеш бинӣ ку вай айпеш метарси оли видео истад вақте ихе мондагӣ прямой эфир рафтозда прямой эфир аммо прямой эфир ба як хел ҷошаб хам шуда мехонаму ақиб мебиём хам шуда мехонаму ақиб мебиём пеш мебиём ақиб мерам ҳамин тавр назари мардум ба ҳамин чашмои ман пеш қафо омадагӣ как будто ки чашмои ман ҳамун цветаш карди вообще умуман охир цвети чашми ман ҳамчун цвети чашми худам нест охир линза мондагӣ любой одами нормале вай бинад мефаҳмад ки дар онҷа чашми ман ба линза а чашмои ман бе ҳамин ягон кайф ман аз худи чашмо меса яке хуморӣ мешавад ман як чиз нақл мекунам чизи гузашта ҳамин ҳамсояҳо кати вақте хурдакак будам бо як ҳамсоя зан буд бисёр ҳамсояи бари модарам кати сахт рафтуомад доштем бале баъд як нисфирӯзӣ будам хел шиштагӣ будем ман дар болои диванам хел такя кардагӣ будам вай боло ба шиштагӣ будам ман поёни диван будам вай кас дар болои диван шиштагӣ буд баъдам хел дастам мондагӣ гап задоста будем ки баъд ҳамун занак ман ба нигоҳ карду як хелак шуд ихе нигоҳ кард гуфт фирӯза гуфт чӣ хел нигоҳ карди ман ба гуфт ҳамин хел чашмат хумор шуда рафт ки мана бурд гуфт чашмат ҳамун вақте ки оли хурдакак будам хак мумкин ба гуфти одамо ҳамун вақтам мумкин дар сари кайф будам дар сари кайф будам шумо умуман ҷавоби шумо чунин аст ки яъне ки шумо ягон маводи сархушкунанда истифода набурда будед не ба як сабти видеои дигари дар як тӯи маҳфил хонда истодам худамро ҳам сабт карда истодагам ҳамуна бо гирифта блогеро партофтиянд дар интернет блогеро партофтиянд дар интернет поёни ҳамуна ҳами ҷазир кардиям наистиян ки ту масти ту тӯйда менӯшӣ ту масти ту кайф кардасти дидам бисёр ғашмам омад ки ман дар тӯи маъракаҳо ҳеҷ вақт чизои спиртноӣ ман намегӯям ки ман наменӯшам ман менӯшаму баъд аз кор ки вақте ки тӯй меравам ман ин маърака ҳар як одам мегӯяд ки кор барои ман это святое место правильно бале муқаддастарин ҷои ин кор аст ки ман аз пушти унҷа нон мехӯрам вақте ки ман тӯи маъракаҳо меравам ина мисол худо дуруғу накунад ҳам тамоми маъракаҳо тӯйдоро шоҳиданд ки ман ягон бор дар сари дастархоношонам мисол намешинам аяму мошинам рост даруни тӯйхона медарам ай тӯйхона бо рост даруни мошинам меравам
من در یگان توی هیچ وقت نمی‌نوشم که یگان وجودی کیف ببر نمیکنم به خاطر که وقتی کار این وقتی کاری من است وقتی که من کارم آماده همش انجام میدم و همه کارم خلاص میشود پس بعد من میتونم رفته در یگان جا استراحت کنم که از چشم مردم دور باشد نبینن مرا مردم من اینخی رفتار میکنم اونجا در وقتی که من با پایان همون وقتی که اینستاگرام می‌نویسم که با نوشتن که ای تو مستی چشمات مردگی تو مستی همونجا گپ آدما به من درباره همین اسپریتنوی گفتگم که من چیز خورم چیز فورم کیف میکنم چیز میخوام میخرم کارشو نباشد اینو اونجا گپ من تا داده گرفته دیگر چیزای در اینجا دیگر چیزای مثال کیفیت خوش کرده گفتم اگر مثلا یگان مشروبات نوشیده میدم من فقط مشروبات اسپریتی است درست بله بله اسپریتی است مثال همیرم مثال من فقط واین دوست می‌دارم وینوی خشک دوست می‌دارم همونم کم کم می‌نوشم من اوقات زیاد نمی‌نوشم من کم کم یگانجا اگر یگان محفلایی که تنها شینم جای برآمدم نباشه جای توی نباشه جای بین نفرای نزدیک باشم کم ترک مثال وینو می‌نوشم تمام دیگه خیلی گوید که اسپریت نوعی سخت یگان خیلی من همون گپی همون مردم به وای کرده سوال همونو به جواب دادگی خودتون برای خودتون شوق‌آور نیست چی شوق‌آور نیست برای چی دویم شما موردی توجه هستید برای چی مثلا دیگران با چین حالت نمیشه شاید دیگران هم مشروبات اسپریتی نوشند ولی اونها موردی محاکمه نمیگردن برای چی دویم شما دویم فیروزه مثلا نو یک اسکاندال تمام شد میبینی باز یک اسکاندال دیگر برآمده است باز من میترسم که بعد از این برنامه ما باز یک اسکاندال دیگر میشود برای همین این دنیا دنیای دو روزه است این دنیا دنیای فانی است بله همه چیزی این دنیا میماند حتی من این لباسای ما اگر اونجا یک جا پرتایم 100 سال خوب رود همین یک جایش مثال خراب نمیشود اینکه ما خراب میشیم ما پیر میشویم ما از این دنیا زود میرویم بود این دنیا دنیای شدگی که از مرگ پیری و جوانی رو نگاه نمیکند مبارز جان مرگ یکدم میبیاد از زمین تا کشتالت میبردارد میبرد دیگه نمیپرسد تو کی تو پیری تو زویزده تو مشهوری تو مثال یعنی که همه میموریم بله همه ما مردنی داریم مردن حق است به خاطر ما باید کوشش کنیم که در همین دنیای دو روزه تمام ناز و نعمت خداوند برای ما دادگی است یگان چیز دیگر نیست نه مبارز جان من میخوام تبس من ببینم به تو یک سوال میتونم مبارز چند شد مرا میشناسی 3 سال به فکرم میشه زیاده از 2 سال میشه به فکرم وقتی که همین شبکه‌های اینترنتی من نبودم من پیش همین پروبلمو همراه من بود نه نبود خیلی من میبینیم از چی سبب من مثلا 11 سال شده است من سراینده من 11 سال نشد من سراینده نه 2 سال میشود که من در شبکه‌های اینترنتی خیب شدگی اوزی بسیار پرابلم وقتی خیلی از این رو نشون میتید که значит من 9 سال با مدنیت با فرهنگ با تمیز بودم و 2 سال میشود که از رامکای آدمگری برآمدم نه من هیچ چیز گفته نمیتونم نسبت نه مثال ده که من خودم من از این چی رو نمیگردونم من نمیگم نه یا خروش دیوچکا نه من خیلی نگوی تو من این چیزا نمیگم خیلی من خودم با اقرار میشم من میگویم که ها من از دن مامن بهت ایموشنال شدگی بهت امین چه گویم امین نمیمونم یگون کس همراه من دیگر گپی دغلونه گپ زنم همه چیزو اجازه نمیدم به خاطر چی به خاطر که در حقم به حد حق زیاد شد مرا در حق من به حد حق بسیار شد برای این چیز من یک گپ میگویم که آدم حق هیچ وقت هیچ کس دوست نمیدارد Что для вас общение? Селфи, интернет, соцсети. Лайки, фолловеры, популярность. Конечно, Мегафон. Это сложный многоплановый процесс установления и развития контактов между людьми, межличностное общение и группами межгруппов. Чё? С новым тарифом «Включайся, общайся» ты получишь безлимитные мессенджеры и безлимитные социальные сети, а еще 3 гигабайта интернета и 500 минут на вызовы по Таджикистану. И все это за 99 самани в месяц. Понятно. Мегафон. Все начинается с тебя. زندگی شخصیتون چی گونه است؟ با شوهرتون جدا شده؟ بله با شوهرم جدا شدم زندگی شخصی هم مزیر هیچی از پشت زندگی همین
фарзандо دوست داشته دارید یا نه медонед чиз муборизҷон не яко то ҳол дӯстдошта пайдо кардагӣ нестам ростига барои ки дилам беҳад сангин шудааст аз ҳамин зиндагӣ аз ҳамин ҳаёт аз ҳамин дунёи бисёр ҳамин мардумои дағал бисёр ҳамин чиз то ҳол ман неки агар пайдоам шавад дигар ман ин чизро вай намекунам пинҳон намекунед не пинҳон мекунам пинҳон наоборот мекунед дигар афишировать намекунам ба хотире ки ман дарёдам аст масалан дар бисёр барномаҳои чорабиниҳо ҳамроҳи ман буд анами хатогӣ ман буд ки муборизҷон ман зиндагии хушбахти зиндагия ман хистам публично пеши мардум нишон додам барои чӣ ҷудо шудед счастье оказывается любит тишину ман ҳамин чизо дарк кардам хай акун нофаҳмиҳо зиёд шуд байни мо бисёр ҳамин хай намедонам акун ман намегӯям ки шавҳари ман одами бад буд ҷиҳати хубиам зиёд дошт бисёр шириниҳои зиндагиам ҳамроҳаш дидаму ҳамиқа ки рашки беасос дошт ман ҳеҷ вақт повод намедодам ба шавҳарам ки маро рашк кунад не ки ҳамин қадар фаҳмидам ки бисёр ҳамин рашкҳои беасос дошт рашки беасос медонӣ мубориз ки ба хубӣ намебарад ҳар рӯз дар зиндагӣ ҷангу ҷӯш фарзандоам бисёр ба асаби фарзандоам мерасад психикаи кӯдакоам вайрон мешавад ба ҳамин хотир ман акун як зиндагии танҳоиро барои худ ҳамаи масалан бори зиндагӣ ба дӯши шумо ба дӯши ман ҳа бале акун гуфтам ки биё акун ҳамин як танҳоӣ хай рости гап танҳоиам не писанд нест аз танҳоӣ барое ки смисли зиндагӣ та вақте танҳои гум мекунӣ ин бисёр мушкил аст муборизҷон ба хотире ки когда смысл есть в жизни, это очень хорошо. Марде ки барои шумо маъқул мешад, чӣ гуна бояд ки бошад? Чӣ гуна хосиятҳоро дору бошад? Ман бисёр ба ман фарқият надорад ӯ чӣ тавр мард аст. Самое главное ӯ барои ман мард бошад. Сифати занакӣ надошта бошад, феъли занакӣ надошта бошад. беэҳтиромӣ накунад маро гапҳои дағалона назанад ҳамроҳи ман ки будани маро пеши рӯ набиёрад мисол ман санъаткор ман публичный одам ҳамин чизоро ки вай накунад барои ман бисёр муҳим аст ки байни якдигар мо ҳамавақт бояд эҳтирому иззату ҳурмат дошта бошем мегӯянд ки баъзе нафарҳо мегӯянд ки масалан бояд ки шахси доро бошад не ба ман шахси доро будани ӯ муҳим нест муборизҷон ба хотире ки ман ҳама чизро дидам ба ман ҳамин шахсое буд ки мошин падарка кардаган хона ҳама чӣ ман ҳама ин чизҳоро дидам барои ман уже ин чизо муҳим нест барои ман чӣ гӯям мана удивит намекунад дига ҳеҷ чизо кати мана фақат чӣ кати метавонанд удивлят кардан ки фақат романтика чтобы асаби ман ба бозӣ накунад чтобы ҳамавақт ман ором бошам ҳамроҳаш чтобы ба дили ман наздик шавад чтобы дарди маро фаҳмад чтобы маро дастгирӣ кунад мисол ман як зиқ шавам мана зиқшавӣ нагузорад гӯяд ки мисол ту духтари ҳамиқа азоб дида омадагӣ ҳамиқа мушкилиҳо пушти сари ту омад ман ҳамин чизро намегузорам ки ту боз як бори дигар дар бари ман боз ҳамон ғаму ғуссаро бубинӣ. Дар яке аз сомонаҳои интернетӣ хондам ки сарояндаи афғон Умеди Дурахшон дар як навори шуморо гунаҳгор мекунад ки шумо оҳанги ӯро дуздидаед ва навори клипатонро аз тамоми интернет нест кунед. Ин баҳс бо чӣ анҷом ёфт? دوستان عزیز سلام، امید درخشان هستم. امیدوارم در هر جای دنیا که هستین خوب و خوش و سلامت باشین. امروز ساعت 4 به وقت آلمان، 5 6 یا 7 به وقت ایران، افغانستان و تاجیکستان میشه فکر کنم. لایف میایم و 100% درباره آهنگ میخوایم گپ بزنیم که از ما دوزی شده. شعر کمپوز از ما الکس جان عابدی آرنجمنت کردن این آهنگ را و تقریبا 1.5 سال پیش ما با بانو فیروزه حفیظو روان کردم بابت اینکه با ما همکاری کنن و با ما میخواستن همکاری کنن. خودشون به من نوشته کردن که میخوان با من همکاری کنن و اینکه آهنگ را بعد از 1.5 سال ویدیو کردن و ویدیو را پخش کردن و من آهنگ را با کسی دیگه قرارداد کردم و وعده از کسی دیگه بخونه آهنگ را و ایشون باید جوابگو باشن که چرا آهنگ را بدون اجازه و بدون قرارداد و بدون کلی چیز گرفتن خواندن. راستی گپ وای آهنگساز کتی ما دیگر خیلی مسئولیتمون بود با امین امید درخشان همین کتی وای چند سال پیش با من مینویست با من نوشته میکرد
мо ҳамроҳаш бисёр суҳбатҳои хуб доштем, амин муносибатҳои хуб доштем. Баъд якчанд оҳангоша барои ман равон кард, баъд вай кард. равон кард, ман гӯш кардам, бисёр хушам омад, хай писандам омад оҳангош, бисёр маслиҳат кардем ки ман бояд вай суруда мехондаму амон ба Франкфурт амон тарафи хориҷа рӯй мекардам. аз унҷа овози маро ҳамаи ҷоша омода карда бояд пасон бо равон мекард обратно Тоҷикистон. рости гап амон одам камтарак гапош ҳар сарсу рафта зиёди камтар гапо зад хеле не қайдан исори муҳаббат мекард бо ман нақстар мефаҳмидам вайро. дар он ҷа камтарак як ду сароянда наме чико кард худашро бисёр ҳавобаланд гирифт рости гап. Ман композитор наме чи хеле рости гап аку як ду гапи зиёди байни мо рафт, ман аку вай ҳарфоро инҷа гуфта наметонам. дари байн ман вайро гирифтам, баъд блок кардам, аз унҷа гуфтам дигар намехоҳам ҳамроҳат ҳам суҳбат бошам. баъд як сол чӣ хеле ки ҳамун суруд дар гӯшам наздик шуд, ҳамун суруди эронӣ дӯстат дорам, ҳамин суруд шуд. ҳамин суруд дидам ки ба дилам бисёр наздик омад. баъд ба навозондаи худам гуфтам ки биё ҳамин сурудро мекунем мехонем, хаиҷ гап не гуфтам. вай ки бисёр дағалона ин тараф гап зад, манам метавонам ин коро кунам. пеш аз муҳорибаи Ҳабиб Нурмугамедов бо Конор Макгрегор шумо бо як пачка пул ки дар даст аз мухлисон пурсидед ки ба кадоми онҳо ки ставка монам ман шарт бандӣ кунам бо забони тоҷикӣ, пас он ба кадоми аз онҳо шумо ставка мондед? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 мардум Конор да ховуш кунам ё Хабиб да ко бугем. ман дар ҳабиб мондам, аз рости гапро гӯям, ба хотире ки вақте ки ман дар шабакаи интернетӣ бо пулҳо муборизҷон чӣ қадар ин чиз интриг шудагӣ, бовар кунед, ман нафаҳмидам ки ин қадар пулои дасти маро мардум дида ин қадар ғашмгин мешаванд, ин қадар интрига мекунанд. навистанд шумо ки дар инҷо баъд аз ин видео як навори паҳн шуд ки як нафар ба шумо муроҷиат карда мегӯяд ки ин пулҳоро ба шумо қарз додааст барои бародаратон ва ин пулҳоро ҳатман ба картаи ӯ гузаронед. дар шабакаи интернетӣ якта мардро ман дидам ин суханро гуфтагӣ ки ман ин пулро баргардон, вай худашро пиар кард. вай агар иқа пул медошт аввалаш ки дар унҷо дар тарафи Русия кор карда намегашт. уқа пули дасти ман доштам, агар уқа пула вай медошт, вай ба фикрам ман номи Россияро фаромӯш мекард. дар ҳақиқат гузоштед ҳамон маблағро? бале, чақадар пул буд? ман дар унҷа 50,000 сомон буд. 50,000 сомон буд ман гузоштам. вай рости гап пули як дӯсти наздикам буд. вай маро гуфт ки гир ҳамиро ставка кун, гуфт. ман гуфтам ки вай худаш ставка кардани буд рости гап ин пулро. баъд мо дар мошин якҷоя шистем, баъд ман гуфтам биё ман ин пулокати вай мекунам, ставка мекунам гуфтам. баъд истод гуфт ки биё ту ҳамина ставка кун, гуфт чанд қай бурди ани худат пули маро баргардонда те. фаҳмидӣ? баъд ман гирифтам ставка кардам, 50,000 хобондем, ана 90,000 буридем. беҳтарин. 40,000 ман гирифтам, вай 50,000 худашро ба дасташ гирифт. беҳтарин. як саволи дигар, чаро чанд соли охир шумо консерти якаи худро баргузор намекунед? ана ми чизро рости гап муборизҷон тамоми барномаҳо кардем, ман барнома кардам, ҳеҷ каме савола надод, худа додем машаллоҳ. бисёр хушам омад аз ин саволот, ба хотире ки кох ваъдат ози ба фикрам дар айни ҳол ремонт рафтост. таъмир карда шуда. ана филармония рости гап ба дилам нест ки ман консерти солни тиям да унҷа. намехоҳам. ба ҳамин хотир ман ана бисёр ман мегӯям бо тамоми фикри маро то гап задасти мубориз. ҳамин сол акун бисёр планам дар амфитеатра аст ки гуфтам аку камтар ҳаво гарм шавад, баъд аз май як консерти соли монам, ба хотире ки беҳад мухлисонам дар авҷ ҳастанд, бисёр савол метиҳанд ки бале бисёр интизорам, бисёр ба хотире ки ман хеле консерти ки тиям ман намехоҳам ягон хеле консерти просто так бошад да. ман мехоҳам як консерти тиям ки ози ҳами шоу бизнеса камтар бедор кунам, ба хотире ки ози шоу бизнеси мо рости гап аз корда бисёр ҷангомон бисёр шудагӣ.
не ози ягон чизе нест ки вау шавада интернет ба ягон кас уже чӣ гӯям мардуми моро хеле просто так не удивиш оказывается ҳозир як чизе мо бояд омода кунем ки мардум дар ҳайрат монад мардум бисёр дилкаши ба мардум зуд ба дилашон ҷо шавад баъд чӣ хел гӯям ки ҳа як дизайни нав шуд як стили нав шуд як мусиқи нав шуд як рақси нав шуд ба як чизои таври вуҷуди нав ман мехоҳам ҳозир як консерте монам ки акурусигап як чизи беҳтарин омода шаваду ба пешкаши мардум шавад мо интизор шуда метавонем ин консертро баъд аз май иншоалло насиб худо хоҳад ки боронгарӣ кам шавад акун ки рости гап амфитеатр ба фикрам вақти шом мешавад консерт мондан дар рӯзи рӯшан унҷа ба консерт монем ба фикрам ҳам шашлик мешавад дар унҷа ба ҳамин хотир ҳозир намешавад дар амфитеатр консерт барои баъд аз моҳҳои май насиб худо хоҳад консерти соли худамро барпо мекунам планам бисёр дар амфитеатр аст ман охирон консерти шуморо яккаи шуморо дар ёдам аст соли 2011 буд дар консерти яккаи шумо дар шаҳри душанбе меҳмон аз ҷумҳурии ӯзбекистон ҳам буд бале консерти бисёр бошукӯҳ буд дар он вақт ҳамагонро ба ҳайрат гузоштед зеро ки чунин консерт нашуда буд зеро ки дар он ҷо сарояндаи шинохта Севинч Муминова ҳам даъват карда будед шумо Севинч буду Афшин ҳам буд яъне ки ин консертро шумо худатон ташкил кардед барои бисёр нафарон шавқовар аст ки масалан чӣ қадар онҳо гонорар гирифтанд ки онҳо бепул наомаданд ин чиз рост аст аз ин $10,000 боло гирифтагӣ ҳастанд ки кам не беҳтарин шумо чунин зиёд расход кардед дар он вақт унҷа ман хараҷот кардагӣ нестам унҷа продюсеро будам унҷа марҳабо азизова буду шафиқ буд қиём интертеймент дар унҷа консерт мондагӣ буданд ҳамаи ун маблағгузориро он касо кардагӣ шумо ягон фоида дидед аз консерт ё ин ки не бале дар унҷа манам маблағ гирифтагӣ ҳастам бале ҳар се ҳамин се сарояндае ки дар унҷо баромад кард ҳар семон маблағи хуб гирифтем гонорари шумо барои дар як тури ҳунарнамоӣ кардан чӣ қадар аст ҳар хел мерем мисол мо як хел мешавад ки гонорари беҳтарин кати мерем як хел ҷое мешавад ки гонорари пасттарин кати мерем ахай аз мардуме ки мисол як хелаш надорад умуман мисол бечора мисол камбағал аст ман ки мухлис аст ба ин чиз ман нигоҳ намекунам ман ин хеле панҷаро ба даҳанам намегузорам ман ҷояш мешавад ки дар кор шавад бо бепул меравам хизмат мекунам ҷояш мешавад ки гонораро кам мегирам ҷояш мешавад хай чӣ хел гӯям як кас мисол кам мегирам бо мерам як ҷое ки мисол доранда аст бо мепӯшонад ҳамон кам гирифтагӣ маро гонорари шумо вобастагӣ дорад ба ҷой ба худи инсон ва пеш аз ҳама ана аз шаҳр ки берун ромадем ҳами чанд қараҳо мо дур шуд ҳамоха гонорари мо мехезад ман тасаввур мекунам шумо агар дар ягон кунҷи тоҷикистон масалан дар ашт гӯема минтақаи асо шимолтарини тоҷикистон онҷо он вақт чӣ қадар мешуда бошад ман тасаввур мекунам то рафт дур шуда мегирем километраш ҳисоб мекунем биё ҳисоб мекунем гонорари фирӯза физро километр ки зиёд шуд гонорарам зиёд мешавад не зиёд мешаваду акун аз ин рӯ гуфта мешавад ки бурҷиҷон дар ҳар як одам боз боя бур дига мегӯям муҳим ин аст ки хушбахтии онҳо барои ман муҳим аст фаҳмидед бо пеш аз ҳама чӣ хел шумо зинда мегузаронед ба пуррагӣ бале охир сарояндае ки дар тӯю базм агар сароянда зинда нахонад ку барои ман лично ҳамун сароянда нест беҳтарин барои чӣ барое ки вақте ки кайфияте ки дар тӯи маъракаҳо зинда мехонӣ ку вай дига аст бовар мекунӣ ман мисол ҳозир мардумам бисёр ҳушёр шудаги мубориз фонограммаи аз зинда бениҳоят сахт фарқ мекунад мардум беҳад хуб аст зинда кор кардан се беҳтарин сарояндаи мард ба фикри шумо дар тоҷикистон ки аст тавсири шумо се номро гуфтан лозим аст тамом хай барои ман сарояндаи се нафар ин Садриддин аст Садриддин Наҷмиддин аст баъд дар ҳол хай бисёр овози хуб дорад ин Хайриддин аст Хайриддин Шариф бале баъд ки аст бисёр овози хуб дорад ба ман хушам меояд Наимҷони Сайдалӣ бале бисёр овози хуб дорад се нафар ки шумо мувофиқи тавсири шумо версияи шумо ҳамин аст ки ман се нафар ба фикри ман беҳтарин аст аз мобайни занҳо чи се нафар ҷинси латиф ки шумо онҳоро беҳтарин ҳисоб мекунед барои худ сарояндагон бале
барои ман ин нигора холва аст. Нигора холва. Нигора холва беҳад бисёр овози хуб дорад. Хуб. Ана баъд бо ки аст? Шабнам Сурайё аст, хеле бисёр хушам мебиёяд, овози хуб дорад. Бале. Сеюм нафар ин вай аст, Меҳри Нигор. Меҳри Нигори Рустам. Да. Яки се нафар аз мобайни инҳо ва се нафар мардум. Ман ташаккур мегӯям барои шумо. Як саволи дигар дорам. Ин савол то якандаш саволе аст ки такой абстрактный вопрос, саволи файласуфона. Агар имконият мешуд зиндагии худро ягон чизашро иваз мекардед ё ин ки не? Дар зиндагӣ ман як чизро иваз кардан мехостам ки нек бошам бо ҳама. Ман намехоҳам ки фардо аз пушти ман як аз ба фарзандони ман ба чашми бад нигоҳ кунаду фикру ақидаи ман ин аст ки то ҳами 2 сол 3 соли дига сарояндагиамро давом диҳам. Баъд аз ин мехоҳам ки нақшаи корамро иваз кунам. Рафтан мехоҳед баъд аз ин? Бале, ман аз саҳна иншоалло ҳамин як 2 сол 3 сол дига ҳамин худо хоҳад хонам, сарояндагӣ кунам. Иншоалло насиб карда бошад дар оянда бисёртар кӯмаки худро ба мардуми камбағал расонам ки ҳамин намехоҳам як озор мисол дилозори мардуми камбағалро бинам, як дилшикастагиро бинам. Баъд мехоҳам ки мисол ягон благотворительный фонд ба даромада иштирок кунам, кор кунам, манам мисол чизе ки аз дастам мебиёд, мисол кӯмаки худро ба ҳама расонам. Умуман метавонед ки зиндагии худро бе интернет тасаввур кунед? Аку бе интернет чӣ хел гӯям, мешавад тасаввур кунем, камтар мушкил мешаваду 24 соат дар шабакаи интернетӣ чӣ қадар маблағ ҳастам. сарф мекунед барои интернети худ, барои интернети мобилии худ? Ҳар хел Зиёд, а? мешавад, ба фикрам мешавад 1 мода то 1000 сомон сарф мекунем. Ман баъд шумо як чизро тавсия медиҳам. Ширкати Мегафон тарофаи махсус дорад ки ном дорад биё бубин. Ин тарафа 149 сомон нарх дорад. 149 сомон ҳамаи шабакаҳои иҷтимоӣ бепул тамоман. Боз 15 гигабайт иловагӣ дода мешавад барои ворид шудан ба YouTube ва дигар сомонаҳои тамошогирӣ. Шабакаҳои интернетӣ ин чӣ маъне дорад? Фақат Instagram, WhatsApp, Viber, Facebook, дигару дигар ҳамаш бепул умуман. Чӣ қадар метавонад? YouTube дар он ҷо масалан 15 гигабайт иловагӣ дода мешавад барои YouTube ва боз сомонаҳое ҳастанд ки масалан MixTG дигар барои вайҳо боз иловагӣ гигабайт дода мешавад. Ман барои чиро гуфтам? Барои ки сарпарасти барномаи имшаб лайв Мегафон Тоҷикистон. Не, Мегафон манам бисёр симкартаҳои Мегафонро истифода мебарам. Барои чӣ хосом сарф мекунед? Бале. Не, шабакаи интернетишам хуб аст Мегафон. Ман бисёр истифода, ман ҳатто рақамҳоям Мегафон аст, ҳамаш мисол. Ози хуб мекунам дар ҳамин Душанбе аз ҳама шабакаи ҳамин чизи нағз мерафтаги ҳамин Мегафон. Баъди суханҳои шумо вақте ки бояд бинанду ягон тӯҳфаи махсус кунанд барои филм. Бале, ягон рақамҳои гизала тайёр кунем, ман меом мегирам дастам. Тамом. Ташаккур мегӯям барои шумо Фирӯза барои ин ки рӯз вақти худро ҷудо кардед. Ташаккур ба шумо. Омадед, дархости моро рад накардед. Ин бениҳоят барои мо муҳим аст. барои ҳамин ман ташаккур мегӯям бори дигар барои шумо. Имрӯз дар меҳмони мо буданд Фирӯза Ҳафизова, сароянда, ҳунарманд, модар ва пеш аз ҳама нафари фаъоли инстаграми тоҷикӣ. Ман сипоси бепоёни худро барои шумо мерасонам. дӯстони азиз, обуна шавед ба саҳифаи мо дар YouTube, имшаб ченел аст. аъзо шавед, пайгирӣ кунед моро. Метавонед фикру ақидаи худро дар комментарии ана ҳамин видео нависед ва ман чӣ хеле гуфтам, фақат комментарии хуб. Ягон тарафи бадаш бошад, мо иштиҳо мекунем, онро ҳам метавонед нависед. Номан ҳастам ман Муборис. Хайр то ҳафтаи оянда.